Духонагаи фурӯшӣ дар 92 микрорайон рӯ ба рӯи Пайкар. Ҳозир суруғашро нишон медиҳем. Аз ин тараф эстакадаи 82 дар ин ҷо супермаркети Пайкар ва аз ин тараф 112 микрорайон. Хонаи фурӯши имрӯзаамон дар 17 ошёнаи мана ҳамин бинои 18 ошёнага ҷойгир аст. Бисёри баъд гап намезанем, рафтем. Подъезди бино дӯстони азиз ва худи хонаи фурӯшӣ. Ду хонага кардагианд бо масоҳати 73.2 метри квадратӣ дар 17 ошёнаи бинои новостройка. Худи бино аз 18 ошёна иборат аст. Хона бо таъмири нав таъмин аст ва бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. Нархаш 820 000 сомонӣ боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран аз номи каналмон муроҷиат кунед. Инҷо ошхона, ҳоҷатхонаву ҳаммом, якум ва дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. хотир расон мекунем канали Дом Тиҷе дар нархгузории хона умуман хуш нест. Аз мо танҳо реклама барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 дар WhatsApp ё инки Telegram муроҷиат кунед.